салом алейкум. Шумо назав дуравӣ. Саломат бошед. Дер кардед ба барномаам. Бале, ман шуморо интизор шудам. Лекин дидам ки аллакай бо намо ҳаракатҳоятон бадан гарм шуда истодааст. Манам хостам бурид шавам. Ташаккури зиёд. Тамошобини азиз ва ҳаводорони барномаи варзишии Қавитан. Мо дар толори варзишии Борбат қарор дорем ва меҳмоне ки имрӯз ҳамроҳи мо дар барномаи варзишии Қавитан ширкат меварзанд Ҷаҳонгир Зарипов, сарояндае ки ҳамаи ҷавонҳои кишвар сурудҳояшро хуб пазируфтанд ва гӯш мекунанд. Ҷаҳонгир Зарипов, сарояндаи шинохтаи тоҷик, 6 ноябри соли 1992 дар шаҳри Душанбе дар оилаи санъаткор ҳунарманди шоистаи Тоҷикистон Хурсанмурод Зарипов таваллуд шудааст. Аз хурдӣ бо сурудҳои падар ба воя расида, мери ин касб хеле барвақт дар дилаш зуҳур намуд. Гимназияи рақами 53 ба номи Муҳаббат Маҳмудоваро хатм намуда, сипас донишгоҳи славянии Россияву Тоҷикистонро бо ихтисоси ҳуқуқшинос соли 2015 хатм намудааст. Иштирокчии озмуни ҷумҳуриявии Садои дил дар жанри халқӣ эстрадӣ ва ду кара ҷоизадори номинатсияи Лигаи олии радиои нав солҳои 2019-2020. Имрӯз миёни санъаткорони ҷавон яке аз ҳунармандони муваффақ маҳсуб шуда, сурудҳояш дар дили мухлисон муҳаббати хоса доранд. Оиладор, соҳиби 2 фарзанд. Ба ғайр аз ҳунармандӣ боз чӣ шуғулҳоро дар дил меписандед? бале, дуруст қайд кардед. Чӣ ки мо дар замони истиқлолият зиндагӣ мекунем ва шукрона ки имрӯзҳо бисёр толорои варзишӣ зиёд ҳастанд. аз ҳамин хотир мо низ зиёди вақти худро дар ҳамин толорои варзишӣ мегузаронем. аз ҷумла машқи бадан, баскетбол ва футбол, овозӣ ва ҳамин чизҳо машғул мешавем дар вақтҳои холигӣ. Ташаккури зиёд. Акнун янагони азиз, тупро ман беҳуда аз дасти Ҷаҳонгир нагирифтам, чунки пеш аз оне ки ба тамрини варзиши Қавитан ин кас аз дасти ман нагирифтанд. вақте ман мепартофтам аз осмон хат, вале аз дасти ман гирифтан дар кор аст. ту дар дасти ман набуд. Шумо пайхас кардед ки манзури Ҷаҳонгир чӣ буд? Манзури Ҷаҳонгир ҳамин буд ки ҳозир мо бояд бо анҳамин туп якҷоя мубориза барем. Бояд ба анҳамин. Нашуд. Ҳозир мо анамо ҳаракати мо дорем, шумо бибинед. Як. Нашуд як бор дигар. Хуб, омода ҳастед? Тамошобини азиз. Хуб. Ҷаҳонгир дар ҳақиқат аз ман биё. Ай мараш, бозӣ мекунем. Опа! Лекин идома дорад. Мо маслиҳат карда будем ки бо 2 гол бояд зада шавад. 1-0 ба нафи барандаи барномаи варзишии Қавитан. ҳозир ё Ҷаҳонгир, ба масофа ман ҳаминҷо меистам, то ҳаминҷо 1 голи тиллоӣ мешавад. агар зарба задӣ ба ҳалқа даромад, тамрини аввали барномаи варзишии Қавитанро шурӯъ мекунем. шумо аллакай голи асосиро ба ҳалқа даровардед. бинагони азиз, моро пайгир бошед, шабакаи моро таъқиб накунед. тамринҳои ҷолиби барномаи варзишии Қавитан моро дар пеш интизор аст. хоб акнун ҳозир мо чӣ кор мекунем? тамрини аввали барномаи варзишии Қавитан ин тамринҳои интенсиви аст, яъне пай дар пай барои мушакҳои китфо. аввалин тамрини мо ҳамин мешавад. масалан, мо Ҷаҳонгир худаш варзишгар ки аст, шуғлаш варзиш ки аст, аллакай пайхас бурд. ман сароянда ҳастам. сарояндаи дуруст. аллакай варзишгар кардем Ҷаҳонгира. хуб, ҳозир нигоҳ кунед бинагони азиз. ана ҳамин масалан ҳаракатро масалан 10 маротиба Ҷаҳонгир иҷро мекунанд. ин сабук аст, чунки ба ин ҷуссаи Ҷаҳонгир бояд то 100-200 кило иҷро кунад. чиба баъдан мо аз ҷои бархиста дарҳол дар ҳамин таҷҳизоти дуюм нишаста. инам бошад барои иҷрои мушакҳои китфо аст. ҳамин ҳаракат қоматро халқаи синаро ба пеш бароварда иҷро мекунем. баъд аз оне ки 10 маротиба ин амалро иҷро кардем, фаҳмидан баъдан мегузарем ба иҷрои ишкам, яъне пресс ба истилоҳ. мо масалан метавонем кӯтоҳ иҷро кунем, метавонем масалан зарбо
ҷоҳонгир хубтар аст бо зарбо иҷро мекунад, чунки ба ҷоҳонгир қулайтар аст, чунки боксёр аст. акнун мо иҷро кардем, гузаштем, мегузарем ба иҷрои ҷоҳонгир Зарипов. даври аввали барномаи варзиши қавитан. Маромад. вазне ки ман зам кардам тақрибан 65 килограмм аст ва ҷоҳонгир аввалин шуда иҷро мекунад. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. мегузарем ба дуюм тамрин. ҷоҳонгир хуб аллакай пайхас аст, барои иҷрои мушакҳои китфо аст. омода бошед наганои азиз, меравем. 1 аҷиб, 2 қафаси синаро, 3 офарин, 4 5 6 7 чӣ хел аст? 8 9 сабук аст охи. Да, ман гуфтам сабук аст. меравем пресс. хуб метавонӣ ҷоҳонгир 35-40 маротиба иҷро кунӣ. зарбо хати меравем бо зарбо, масалан зарба аҷиб, зарба мешавад бале. ба ин танҳо туш бояд ҷоҳонгир варзишгар намешуда, дуюм касб, дуюм шуғл бояд, масалан аз намуди ҷудо ё мушзанӣ. 4 3 2 1. ташаккур ҷоҳонгир. вақте иҷро карден ҳамин тамринҳои пайдарпайро чӣ гуна ҳис кардед? мушакҳои бадан бештар ба мушакҳои китфо. мо агар хато накунем машқи китфро ба анҷом расонда истодаем. ба ҳамин хотир зиёдтар аллакай ҳис мекунам ки мушакҳои китф аз хоб бедор шуданд. албатта мегӯянд ки варзиш беҳтарин василаи солим нигоҳ доштани бадан аст. инсоне ки масалан бадани худро солим нигоҳ намедорад, пайваста ба варзиш машғул намешавад, аллакай оҳиста баданро ба харобӣ бурда мерасонад. чӣ шаҳр доред, чӣ равшанӣ доред дар ин наврид? бале шумо дуруст қайд кардед. мо бояд ба ҳама чиз нигоҳ карда ба ҳама чиз вақт ёфтан, аммо ба варзиш низ бояд ҳамагон машқ кунанд, то ки анамун иммунитети худро боз ҳам бақувваттар кунанд. ташаккури зиёд. тӯли чанд сол аст ки шумо дар ҷодаи ҳунармандӣ, яъне ҳамин саргардагӣ фаъолият мекунед? аз хурдӣ шурӯъ кардед? мо аз хурдӣ сурудхонӣ мекардем, албатта ки чун дар мактаб ҳама медонистанд ки ман фарзанди устоди санъат Хурсанмурод Зарипов ҳастам. ба ҳамин хотир акнун фарзанди ҳунарманд гуфта дар ҳар як чорабиниҳои мактаб ман сурудхонӣ мекардам. пас аз хатми мактаб вақте ба донишгоҳ дохил шудам, аллакай дар курси дуюм будам ки овозхониро шурӯъ кардам. зиёда аз 8 сол мешавад агар хато. албатта ин ҳаманака як таҷрибаи калон аст. мо низ медонем чӣ гуна шумо садои ҳам қавӣ доред, ҳам маҳин аст. масалан вақте гӯш мекунӣ, бахусус табақаи ҷавонон бисёртар гӯш мекунад. мо низ шуморо дар бораи варзиши қавитан ба ҳамин хотир даъват кардем ки санҷиши сури бадани худро пешкаш намудед. ҷоҳонгир, ман як хоҳиш дорам. ман мехоҳам ки як 4 мисра беҳтарин суруди худро баҳри мухлисон замзама кунед, то ки нагӯянд ки ҷоҳонгир бо ин тану туш варзишгар асту масалан, лекин дар асл ҷоҳонгир сароянда аст. имрӯз омада санҷиши бадани худро пешниҳод мекунад. 4 мисра суруд баҳри мо пешкаш мекунед, баъдан мегузарем ба даври дуюми ин тамрин. ман мехостам суруди аввалине ки ҳозир дар ин ҷо сар мекунем дар васфи модар бошад, дар васфи модарои азиз бошад. маро бар хоб мехонди, худ намехуфти модарам, аламҳоят ба пеши ман, ту намегуфти модарам. چی قد شبایی به خوابی کشیدی از برای من، در این زمین بیشتی من توی جانم مادرم. باور میکنید همین شخصی که شروع میکند وصف در برای مادر او شخص زمینی است. او بهترین انسان است چون که مادر بزرگ است. مادر برای ما شخصی بزرگ است. خب بینندگان عزیز، یک الهامی تازه گرفتیم برای خود. اکنون میگذاریم با دوری دویومی تمرین برنامه ورزشی قویتن. پیش از اون که ما شروع کنیم تاکید میکنم که در آخر چهارم تمرین لوا میشود، یعنی با اصطلاح بیورپی میگویند. ما مثلا کمی قامت رو راست میکنیم،
ва дар ҳолат як маротиба аҷманӣ карда дар ҳолати хистан ба боло ҷаҳида дар ҷои худ меистем. Шумо мода ҳастед, аллакай ҷаҳонгир медонад, бемушкилӣ мегузарем ба даври дуюм. даври дуюми аввали тамрини бароме варши қавитан аст. Мо зиёдтар кардем, то ба фикрам 70-80 килограмм 10-12 маротиба ҷаҳонгир 14 ташриф бародар рӯшатро дар машин дӯстод зиёд чи дӯстод маротиба дим дар 14 бошад 15 маротиба рафтем меравем. Ман фикр мекунам ки ҷаҳонгир то анамо ҳад инёи намерасад. Чӣ фикр мекунед шумо бинандагон? Мерасад ҷаҳонгир? Мебинем. 9 10 11 12 13 14 ман зиёд мекунам. ҷаҳонгир 15 17 18 19 20 бас аст. мегузарем ба пресс. бале охирон давр аст тамошобинони азиз. бале меравем 1 2 3 10 та михел 10 то бо зарба 4 5 6 7 8 9 10 ба ҳисоби ман аллакай 14 асту хай майна да шуд бо дасту ҳаракат мекунем. бале меравем 1 2 меравем 1 2 меравем 1 2 меравем 1 2 меравем 1 бача зарбаи қавӣ доштия. меравем. афсус дастпӯшоро наовардем. бале бас аст. ташаккури зиёд мегузарем ба истилоҳ биёрпӣ мегӯянд. ҷаҳонгир шумо аз ин тараф. бале масалан як маротиба ман аллакай медонам меравем 1 2 аз рӯи хиста абдулаби ҳамашро медониш чӣ хуб камтар хандаовар аст. чӣ аст дасти ман бояд ро инҷо иста. беҳтарин. хуб меравем, ҳаракат мекунем. боз ҷаҳонгир аҳсан. ман фикр мекунам ки агар шумо қаҳрамони ҷаҳон мешуда чӣ гап мешуд. як тои дигар 10 то аҷманӣ меравем. 10 то аҷманӣ 1 2 3 4 5 бас аст. хуб ҷаҳонгир озодтар чӣ хел ҳис мекунед? хуб аст. медонӣ чӣ як дар мо хештем як чой кабуд намерасад. дохили чои шумо ба фикрам чои сиёҳ кабут аст. ягон сиёҳ аст. одатан бояд чойҳо яъне ки хӯрокҳои дурустро истеъмол кард. чои сиёҳ барои ман бисёр хубтар аст. айни аст хуб аст. агар яке равғани гӯспанд агар биёрем чӣ мешавад? ман рости гап равғанхӯр нестам. аз хурдӣ вақте падар ба хона гӯшти гӯспанд мехаридам, мо амакаса як бӯи табиӣ худ дорад гуфта истеъмол намекардем. падар ки дар деҳот калон шудагӣ ҳастанд ҳайрон мемондам. гуфтам охи ин гӯшти гӯспанд беҳтарин гӯшт аст, шумо чӣ хела истеъмол чӣ хел шумо инро истеъмол намекунед? не мо гӯшти мурғ ё гов биёред ба мо мегуфтем. ташаккури зиёд ҷаҳонгир дар вобаста ба фаъолияти шумо. ба фикри шумо варзиш ва санъат чӣ пайвастагӣ дорад? ба хотири чӣ? чунки шумо дар миёни табақаи ҷавонони ҷомеаи мо тез шуҳратманд шудед. дар назаратон тез аст. мо азобҳои зиёд кашидем. ана ҳаминро мехостам пурсам ки ба чӣ роҳу восита шумо шӯҳрат ёфтед, миёни ҷавонон бисёр сурудҳои хуб пешниҳод кардед. ҳоле ҳам шӯҳратро боз ҷустуҷӯ кардан дар кор аст, кор кардан дар кор аст. ва ба он саволе ки варзиш ба ҷавонон санъат бале ва ба санъат пайвастагиаш чӣ аст? варзиш бо пайдоиши одам пайвастагии худ дорад. ҳар як коре ки дар зиндагӣ мо ба анҷом мерасонем ин худ варзиш аст фикр мекунам. ҳамон ана устое ки кор мекунанд ба болха мехро дар замин мезананд, ин аллакай варзиш аст. ана кӯдаке ки барагардӣ шурӯъ мекунад, ин ҳам низ варзиш аст. ба ҳамин хотир фикр мекунам одамият бе варзиш наметавонад. бале зиёд ҳаракат кардан дар кор аст дар зиндагӣ. лекин бахусус ба шумо табақаи ҳунармандон ва санъаткорон варзиши бадан яъне тарзи дуруст нигоҳ доштани бадан бисёр муфид аст. ба хотири чӣ санъаткорҳо бисёртар сафар мекунанд,
дар шоу барномаҳо ширкат меварзанд, бояд на балки бо суруд бо ҳаракатҳои масалан ғайри оддияшон ҳам дили мардумро тасхир кунанд ва пешкаш кунанд. рост дуруст қайд кардед шумо. Чунки кам ҳастанд ҷавононе ки ҳам ба варзиш машғуланд, ҳам сароянда, ҳам ҳунарманди асил ҳастанд. ин се масъаларо бо якдигар пайваст кардан бениҳоят душвор аст. мо санъаткорон ман фикр мекунам бояд ҳама вақт бо варзиш машғул бошем. хӯрок мехӯрем зиёдтар фикр мекунам. ба ҳамин хотир бояд ҳамон бадани худро хуб нигоҳ дорем, то ки дар саҳна, дар телевизион як чеҳраи хубе дошта бошем. албатта манзури ман ҳамин буд. ҷаҳонгир аллакай ҷавоби хуб ва дақиқ ба мо расондед. ташаккури зиёд. ҳоб акнун як масъалаи дигарро ман мехоҳам матраҳ кунам, ҷавоби хуб ва дақиқ гирам. одатан реҷаи кори шумо, реҷаи ҳаррӯзаи шумо, масалан шояд шумо субҳ барвақт мехезед, шояд ба бегоҳ бо рафиқонатон, бо дӯстонатон ба варзиши футбол машғул мешавед, бо волейбол машғул мешавед. ҳама ин тарғиби тарзи ҳаёти солим аст. рости гап чӣ қадр ки дар урфият мегӯянд кач ину рост гӯ. ман субҳ барвақт намехезам, чун кори мо зиёдтар кори шабона аст, чун дар шаб ҳамон илҳоме ки мо пайдо мекунем, хо дар студиое ки сабти овоз ҳастанд, чизо зиёдтар мо баъд аз нисфи рӯзӣ дар он ҷо кор мекунем. ба ҳамин хотир мо намегӯям, ман баъди соати 10 аз хоб мехезам, баъдан як 2 соати дигар дар хона мешинам, як машқи бадан мекунам. баъд аз он ки либосҳоро фасон карда пӯшидем, баъд ба берун мебароем, ягон хариди хонаро ба анҷом мерасонем. Не воима не. баъзан вақт мо бегониҳо ҳамроҳи санъаткорон ҷамъ шуда як командаи футболбозӣ ташкил кардагӣ ҳастем. шумо якҷо бо сарояндаҳо? бале, албатта ки футболбозӣ ҳам мекунем. пас аз футбол бо амакаса меравем ягон ҷо, як пиёла чой менӯшем, баъд бо ба хона меравем. ташаккури зиёд. манзури манам ҳамин буд. посухи хуб мо гирифтем. ба рӯи ман аҷоибовар ҳамин буд ки миёни шумо сарояндаҳо футбол чӣ хел ранг мегирад. масалан ҳамроҳи шумо киҳо иштирок мекунанд? шумо дастаи шумо чанд нафар ҳастед? кадом сарояндаҳои масалан гап яхе вақт ҷамъ мешавем хело зиёд аст. бонуво ҳам мебиёянд кам кам? фақат бонувон нестанд. албатта ки бонувон шояд ягон дастаи худро алоҳида дошта бошанд, мо хабар надорем. дар дастаи мо дилшоди файзулло, хайриддини шариф, суруш холов, олими ҷумахон, рӯзбек файзалӣ, баҳодури ғафурзод, бале зиёд аст. ки бештар гол мезанад? шумо дар сафи пеш ё муҳофизатгар ё дарвозабон ё аз пушти? рости гап дастаи мо ҳама вақт як одаме меҷӯяд ки гунаҳгор бошад. ба ҳамин хотир ман аввал як дар пеш бозӣ мекунам, баъде ки дидам ба мо гол задан, ман боз дар қафо бозӣ мекунам. ҳимоятгар, дифоъгар мешавед? дар ҳама ҷо бозӣ мекунам. бо ин қадр боз дар дарвозабон ҳам истоданам, дарвоза маҳкам мешавад. танҳо дар вақти пеналти ман дарвозабонӣ мешавам. хуб мешуд як суруди дигар замзама мекарди ҷоҳонгир, чунки алҳол ҷавоно моро тамошо карда истодаанд, мухлис ҳастанд. қадам ранҷа куну бозо ки дилам девона шуд, аз фироқи рафтанат кулбам вайрона шуд. қадам ранҷа куну бозо ки дилам девона шуд, аз фироқи рафтанат кулбам вайрона шуд. тамошобинен азиз, моро ҳамроҳ бошед, шабакаи моро тарк накунед. тамрини дуюми барномаи варзиши қавитан дар пеш аст. тамрин шарташ акнун дигар шуд. чӣ кор мекунем? мо бозам қимтар шуд. ҳам тамрини масалан бадан мекунем ва ҳам тамрини зеҳнӣ. мо ҳам зеҳни шуморо месанҷем ва ҳам ҳаракати мушакҳои бадани шумо. чӣ кор мекунем? бозе масалан боз дастҳоро мондаё ки бо муштҳо, бо панҷои даст, хоб бо нуги пойҳо ҳамин амалро иҷро мекунем бе ист. баъд аз оне ки хестем,
ҷоҳонгир ҳамроҳи ман як пӯчаро бардошта, нӯки пойро бардошта, дар ҷой зарба партофта, ана ин ҳолат ман оҳиста канор истода савол метиҳаму ҷоҳонгир дар ҷараён ба саволи ман чӣ кор мекунад? Ҷавоб метиҳад. Ман фикр мекунам бисёр оддӣ аст. Омода ҳастем ҷоҳонгир? Шурӯъ мекунем. Меравем. Войсо. 1, 2, 3. Рафтем. Бале, бале, бале. Камтар суръатро тезтар мекунем ҷоҳонгир. Тезтар, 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 тезтар. Шуд. Бас, акнун аз ҷой мехезем. Сарояндаи маъруфи ҷаҳон Майк Тайсон. Майк Тайсон боксёр аст. Боксёр. Ташаккури зиёд. Саволи дуруст. Хуб, камтар шаҳр медиҳем, Майк Тайсон сароянда аст. Ман нистам, давом диҳам. Давом суҳбат карда. Майк Тайсон сароянда аст? Не, боксёр аст. Боксёр аст. Хуб, ташаккур. Мегузарем ба дуюм савол. Ҳунарпешаи халқи Тоҷикистон Брюс Ли. Брюс Ли Бале. актёр аст. Актёр аст. Ва ана Шаолин ё кунг-фу. Шаолин кунг-фу. Дуруст. Хуб, қаҳрамони ҷон оид ба ҷудо Чилахон Холов. Чилахон Холов сароянда аст. Чӣ хеле сароянда аст? Қаҳрамон аст. Қаҳрамон дар сароянда. Сарояндаги. Шо, ташаккури зиёд. Хуб, нагони азиз, ин якум даври дуюми ба тамрин барои варзиши қабитан буд. Бисёр хуб ҷавоб додан. Мо барои чи ин саволро дорем, чунки Брюс Ли, Майк Тайсон, Чилахон Холов бисёр монандӣ доранд. Гарчанде ки Чилахон Холов устод сарояндаи хуб ҳастанд, лекин тану бозуяшон мисли Ҷоҳонгир Зарипов аст. Аз манам бузбалатар ҳастам. Бузбалатар. Шояд ҷавониёшон ба ман ислим омӯхт. Бале, он кас рафт гирад. Ташаккури зиёд Ҷоҳонгир. Ҳозир каме нафас рост мекунем. Мегузарем ба дуюм давр. Баъде ки иҷро кардем, пойро иваз мекунем. Се саволи дигар метиҳам, баъдан мегузарем ба дигар тамрин барои шахтан. Хуб, моро пайгир бошед нагони азиз. 1, 2, 3 меравем. Бале. Тезтар. Ҷоҳонгир қоматро рост мекунем. Бале. Мехезем аз ҷо. Ҳаракат. Як пой ҳаракат. Ҷоҳонгир ҳаракат. Дастаи футболи машҳури Кореяи Ҷанубӣ BTS. Нафаҳмидам. Дастаи футболи машҳури Кореяи Ҷанубӣ BTS. BTS чӣ буд ростига? Як фарҳанги Кореяи Ҷанубӣ кейпоп шоп мегӯянд ку. Ман намешиносам ростига. Бо он даста шиносоӣ надорам. Дар ҷавоб ин даста нест. Ин як сарояндаҳои маъруфи олам ҳастанд аз Кореяи Ҷанубӣ бо номи BTS мегӯянд. Битлз фандаги ҳастанд. Beatles дигар аст, BTS Корея. Битлз аз Англия аст агар хатом. Кореяи Ҷанубӣ. Не, намедонам бас. Давом метиҳем. Ҳаракат мекунем. Билли Айлиш кист? Билли Айлиш ҳофиза аст. Ҳофиза аз Амрико агар хатом. Дуруст. Ташаккур. Аллакай пайхаст бурдан. Билли Айлиш инро бисёртар ҳамрасон медонанд, ҷавонон бисёр мепазиранд, сарояндаи хушовоз аст. Тамошобини азиз, анамин ҳаракатҳое ки мо кардем ҳам зеҳнӣ буд, ҳам амалҳои иҷроиш буданд. Чӣ хеле исм? Як чиро қайд кардани ҳастам. Ҳамон ҳаракатҳое ки мо ба анҷом расонем, аз ҳаракатҳое ки ҳар рӯз мо дар зар ба анҷом мерасонем, дар чашм душвор наметобанд. Аммо дар асл дар вақти шурӯъ кардан ба онҳо зиёдтар қувва талаб мекунанд. Бале. Чун он штангҳое ки мо истифода мебарем, барои ман онҳо осонтар аст. Осонтар аст. Ростига. Бале, ман намедонам ман шумо чӣ ба ҳамин машқҳоро интихоб кардед. ҳар ҳунарманд, ҳар сайроянда ва ҳар нафаре ки масалан ба санъат саркор дорад, ин гуна ҷаҳидан ва ҳаракатҳои варзиширо иҷро кардан наметавонад. Шумо аз фурсат истифода бурда ҳам суруд хондед ва ҳам масалан ҷавобҳои зеҳнӣ додед ва ҳам тамринҳоро иҷро кардед. Уминадор ҳастем. Бинандагони азиз моро тарк накунед. Мегузорем ба тамрини сеюми барномаи варзиши қабитан. Баъдан барномаро ба хотима мерасонем. Бо мо бошед. акнун тамошобини азиз, мо ҳамроҳи Ҷоҳонгир Зарипов боз ба толори баскетбол баргаштем. Инҷо мо тамрини охирони барномаи варзиши қабитанро иҷро мекунем. Якҷо. Хуб, чӣ аст тамрини мо? Мо низ бо каме тағйирот ворид кардем. Яъне ҳозир мо ба шумо пешкаш мекунем. Тақва додододон. Ислом мегӯянд ланкабозӣ. Тамошобини азиз, аллакай Ҷоҳонгир пайхас буд. Масалан
зарда шашуму дар айёми кӯдакӣ мо лангҳо аз пӯст буданд. аз пӯсти бале бале гӯспандан ба сифаттар буд мо мекофтем, меёфтем. чӣ хел масалан месохтед амуна Сурб меёфтем аввал. Сурб ҳеҷ пӯст аввал пӯст айёби бесурб намешуд. Пӯст дар ҳама хонаҳо албатта ки қариб буданд. Аста. Солҳо мутахассис оид ба варзиши ланкабозӣ ҷоҳангир хело боз бозӣ накардаем. нас давраҳои беҳтарин буданд. лаҳзаҳои кӯдакии мо албатта дар он вақтҳо ҳамин гуна бозиҳо буданд. ҳозир ҷавонон ё зира кӯдакон ё зира зиёдтар вақти худро дар интернет саломат мекунанд. мо ҳамин гуна бозӣ мекардем. боз попӯшиҳои махсус доштем ки бо он попӯшиҳо хубтар бозӣ мекардид. ва ин фоида ҳам дорад ба фикрам, агар хато накунам. ин чӣ буд ози чӣ мегуфтам рули мегуфтам. ҷаҳонгир аллакай маълум аст ки шумо дар ҷавонӣ яке наврасиятонро бисёр хуб гузарондед. бисёр ба маврид қайд кардан наврасони имрӯза ба ҷои он ки масалан ба бозиҳои миллӣ баргарданд аз қабили кадом бозиҳо масалан буданд ланка бозӣ мекардем. чиликдангал буд Након бозӣ мекардем. бале. Чиликдангак бозӣ мекардем. чашмпӯшак буд Чашмпӯшак буд. Биҷулбозӣ буд албатта. зиёд буданд бозиҳое ки бисёр шавқовар буданд. телефон набуд у вақт велик бозӣ мекардем. Телефон набуд он вақт. Телефон камтар бадтар пайдо шуд. ҳамон ҳам бошад танҳо падару модаронамон доштанд. бале бояд мо як коре кунем ҷоҳангир ки наврасон аз мо масалан ибрат гиранд ё ин ки аз нафароне ки таҷриба доранд дар зиндагӣ ба тарзи ҳаёти солим машғуланд онҳо бояд кам ба телефон роҳ биёрану мо ана ҳамон ба бозиҳои қадима бобогӣ анъанаҳои миллии пешина бармегардем. чӣ кор мекунем ӯ зинанам ланка мегирему номҳояш ба фикрам ба ҳар забон аст лекин мо кӯшиш мекунем ки ҳам хеле таҳтулафзӣ гап зада иҷро кунем. хоб мо шурӯъ мекунем. мудастед 1 2 3 4 5 ман ба фикрам буридам шуморо. шашто ман хато кардам рости гап хай ба қадр имкон 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 асан аст. хоб дар даври аввал ҷоҳангир ғолиб омад. ман 6 то иҷро кардам, ҷоҳангир 16 маротиба. ҳозир чӣ кор мекунем? масалан як то ҳам хел рули кор мекунем. як мера як то 2 3 то аҳсан. ман бояд кӯмак мекардам. албатта ки ҷавон нестем. ҷавон кӯдак нестем. биё хай як кор мекунем ҷоҳангир. мо камтар суხӣ кардем. биёдар дар ҳақиқат нишон медиҳем ки наврасон нагӯянд ки инҷа бачаҳо марама шурӯъ мекунем. 1 2 3 4 аҳсан 5 охирон маротиба ба якдигар партофта то чанд масалан бозӣ кунем. омода ҳастед бинандагони азиз? мегузарем 1 2 агар касе бой медод шахсан ман кӯдакии худро бар ёд овардам. фикр мекунам ҳамон бинандагоне ки айни ҳол бо воситаи оинаи нилгун моро тамошо мекунанд онҳо низ кӯдакии худро дар ёд оварданд ва лаҳзаеам бошад ана як хурсандӣ як ҳамон айёми ҷавонию кӯдакии худро дар ёд оварданд. ин чизро дар ҳар барнома дида намешавад дӯстон. ба ҳамин хотир боз як бор дигар абдурабӣ ба мо нишон доданд ки барномаи кас фарқкунанда аст назар аз дигар барномаҳо дида. ба ҳамин хотир ба шумо муваффақиятро хоҳон ҳастам. ташаккури зиёд. як барнома албатта ки шумо бо ҳар як навигарӣ мухлисони барномаи худро бинандагони телевизиони варзишро дар ҳайрат гузошта истодаед. ташаккури зиёд ҷоҳангир. мо худ ҷавоне ҳастем ки имрӯз шоҳсутуни ҷумҳурии тоҷикистон яъне ҷавонони соҳибистиқлол ҳастем. тарғибгари тарзи ҳаёти солисм новобастае ки ҷоҳангир овозхон ва сарояндаи хушсадо ҳастанд боз шуғулҳои варзишӣ доранд ки имрӯз баҳри мову шумо ана ҳамон маҳорату малакаи варзишиашон пешкаш намуданд ва ногуфта намонад ки ҷаҳонгир маънии ҷаҳонгир ҷаҳонгир аст. искандари мақдунӣ
искандари мағдуми танҳо сафар мекард бо ана ҳамон лашкарҳои зиёд тасхир мекард ҷаҳонро. имрӯз ҷаҳонгирам ба мо нишон дод ки аз ӯҳдаи тамринҳо мебарояд. санҷиши усули бадани баромебарши қавитанро гузашт. дар мо танҳо мураккаб вазбин яъне худро афтондану хезондан маҷбур кардан нест. дар ин барнома танҳо ана ҳамон нозикиҳоро нишон доданд ки ту метавонӣ. ёдовар мешавем ки марказҳои савдои ёвар иқдоме пеш гирифтааст ки муштариёне ки зиёда аз 200 сомонӣ аз мағозаи марказҳои савдои ёвар харидорӣ мекунанд, яъне вориди ин бозӣ иқдом гашта соҳиби яке аз ҷоизаҳои асосӣ мегарданд аз қабили мошини сабукравӣ Kia. шумо чолоктар зудтар харидорӣ кунед, бахт дар лабонатон бихандад. аз ҳамин хотир ёвар дар зиндагии мо аст. аз марказҳои савдои ёвар як тӯҳфа ба иштирокчии барномаварши қавитан ҷаҳонгир зарипов иқдом мегардад. инро мо ба шумо пешкаш мекунем тӯҳфаи кӯчакамонро. медонед чи абдураби, вақте ки ба ман тӯҳфа мекунанд мана ҳаваси сурудхониам пайдо мешавад. бисёр хуб. боз ту боз мо шод мегардем. ташаккури зиёд ба маркази савдои ёвар ки барномаи шуморо дастгирӣ мекунанд ва бо тӯҳфаҳои худ моро хушҳол месозанд. ва ба мухлисон чӣ гуфтаниям, шахсан мехоҳам мухлисони ман иштирок карда ҳамон автомобилро ғолиб бароянд, бахти худро санҷанд. як суруди мехонам ки низ дили мухлисон низ шод бошад. خونیم گلابین کرتای اطلس دارد کجک با گلو دستمونه در دست دارد یک بار نگاه نمیکند تا گویم که دلی من بری تو وقت دارد خونیم گلی جون حولی بالا میری ساقو بسره گردینی حالا میری خونیم گلی جون حولی بالا میری ساقو بسرت گردینی حالا میری. بس دوستم دوامش رو در تو یاد میخوام. بسیار الهام آمد. همین وقت یک سرود خوش باشد جهانگیر، وقت سرود خوش باشد در آواز همین توفا انا چی میگویند شروع کردن در کار بود برای سرود و شوق‌آور. به همین خاطر در انجام برنامه چی گفتنیم، همین شکرانه همین تینجی آبادی که باز قید میکنم اینقدر تالارهای ورزشی زیاد شدن، اینقدر پیشروی شد که ما میتوانیم به واسطه در کدام کنج شهر نباشیم در آنجا زیاده از 2-3 تا تالار ورزشی است. به همین خاطر به جوانات چی گفتنیم شکرگزار بودن در کار است. البته که ما در همین خیلی زمان زندگی میکنیم. وقتی خود رو بیهوده صرف نکنید، البته که مشق رو همه وقت از خاطر نبرارید. در کجای باشید نباشید باید جوانان در حرکت باشند. تشکر زیاد. توجه جناب یوری پیشوی ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان به خصوص اشتباهی که در روز جوانان قید کردند. جوانان باید نیروی سازنده ملت باشند، ترغیبگری ترغیباتی سالم باشند و قید کردند که شما زاده صاحب استقلالیت هستید. و شما بله همه وقت میگویند که جوانان آینده ملت هستند. بله ترغیبگری طرز حیاتی سالم باشید و همیشه با برنامه ورزشی قویتن تاجیکستان به پیش.